ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои канали Саудо ТВ, мардами ютуб, акаудо доро, апау ховаро, холашкоо, апашкоо, момоо, бубоо, чӣ хелен, созен хубен, саломатиётон хубай. Ирӯз 16 ноябри соли 2024 шумо дар канали Саудо ТВ ҳастен. пешакку мегӯм, замин, мошин, хона чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед, навори баъдина реклама када фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастай. Якада аренда комнат дар корай. Якада хона дар корай то 320 000 сомона. хонаҳои назди ҳавлигӣ дар Душанбе, дар Кулуб. хонаҳои яъне мақсад квартираҳо дар шаҳри Турсунзода, квартираҳо дар Душанбе аз якчанд кунҷи канорш. баъдан хона дар ноҳияи Ёбон. хулас навори зур аз ҳар як нуқтаҳои туристиё навор кардем бари шумо. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ наворда лайк бизанед ва дар канал подписатсия кунед. бачаҳои азиз, мо навори ирӯзара сар мекунем. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. борои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. дӯстони азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз umi канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи корӣ доранд, ҳамроҳшон кор кардем. бардор азиз, мақсад ба дили пир аз umi канали мо Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. бачаҳои азиз, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роҳӣ карданд ки дар ноҳияи Хурусон, ҷамоати Ғалаобода қарор дорад. дӯстон, бо диққат маълумоташа гӯш кунед. деҳаи Роҳад, ҷамоати Ғалаобод, ноҳияи Хурусон. 4 ҳуҷра, 7 сотих масоҳати беҳад калон. нархш бошад 200 000 сомонӣ мега ки бо муомила ҳам дорад. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp-шонда занг занед. ду обанбори калон чоҳ мақсад дорад, свет дорад, дар наздикии мактаб қарор дорад ва дар наздикии медпункт, масҷид ҳастай, ҳамиҷоҳо наздиканд. ремонти нав дорад. барои чорвок кардан гирдванаш беҳад удобни ҷои хубай. аз номи канали Саудо ТВ занг занед, боз шумода арзон мекунем. ассалому алайкум бародари азиз, мада хона дар корай духонага сексия боша то 300 000 сомона мегирем мега. ҳамиқа нархда ба арзи ҳамиқа нарха касе ки дора тарафҳои Фирдавсӣ, ноҳияи Фирдавсӣ, Сирк, Ису Корвон, ҳамин тарафҳо да боша, агар кадоми шумо дорен дар WhatsApp нависен, мегирем мега акамон. одамои доштагӣ занг бизанен, маслиҳат кунед. то 320 000 сомона ҳамин акамонда мақсад хона дар корай. занг занен, хонаҳотона мақсад дега фурӯшем. бачаҳои азиз, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ 2 этажа, 4 комната, 5 сотих масоҳати беҳад калон. агаротшон ҳамвор, участка 4 кунҷа, гирдаш маҳкам, дарвозаи фасон, дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Кулобода қарор дорад. ина ҳамин хона 2 этажаҳай. бачаҳои азиз, дура занг занед. рақамҳои дастӣ ахираш 79 69, 240 та нархи хона. панели обши хонара гирдаш маҳкам кардагӣ барои зиндагӣ кардан тапа тайёр. бачаҳои азиз, 4 дар хона, 2 калидор, 5 сотих замин. мақсад медорен зиндагиро сар мекунен, муомилаи хубам дорад. бачаҳои азиз, ина хона, мана хона. касоне ки хонахар аз Ёбон ҳастен, ҳамин якада ҳозир занг бизанен, маслиҳат када бигирен. дӯстони азиз, лайкора монен, подписатсия кунен. мақсад нафарое ки аренда комнат дар кортона ёки заминҳои фурӯшӣ дар кортона дар WhatsApp нависен. фақат навори баъдина эълонтон мекунем, одамои доштагӣ занг мезанам, маслиҳат мекунем. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 2 комната, 20 сотих масоҳат дорад. дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Чорбоғда қарор дорад. 250 та нархи хона. ана ҳамин хонаи мебинед, бояд дарҳол чи савдо карда шавад. рақамҳои WhatsApp-шонда метавонед аз номи канали Саудо ТВ занг бизанед. Варзоб болои Чорбоғ 20 сотих.
бачако ами хонае ки дар ёвон буд бахшиш мо 2 этажа гуфтем, аму 1 этажа пешаи ҳами як хона буд ку узр аймо хато шид. Нашоти хона 20 сотих замин, 2 дар хона ва як калидор дорад, калидори калон, оғил ва дарахтои мевадиҳанда ҳам дорад. ҳавли ҳамин хона мақсадам қай як мошин шебен, як мошин қум, як мошин семенблок ҳам дора ки ба ҳамин нарх дохил мешавад. дӯстони азиз, нашоти хона худотон бо занговат када чахчах када бигирен. лайкора бизанен, чанд қа метонен подписат сакнен, ҳадди ақал ами 40,000 шем як адуши дастгирӣ кунем бачаи азиз, иншоалло беҳтарин кор мешавад. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 2 комната 2 сотих масоҳат дорад. дӯстон азиз, шаҳри душанбе боғи зиёда қарор дорад. ин ами хона ремонти беҳтарин соз чотка ремонт кардагӣ 240 тамега агароча ҳам дора. ҳавли як тараф стяжка кардагӣ тайёрай. мақсад деҳаи пештара навбана нестан, ҳама шароито ҳастае. рақамҳои дастии ахираш 8709 да занг занед. кухни, ҳоҷатхона, баня ин масъала камбуд надорад дора. мақсад ҳамашон созай. болои хона монолит рехтагиай метонен 2 этажам вардорен. ба ном 2 этажа гуфта қайд кардан. мақсад мешавад 2 этажа хона кунен, чунки монолиташ таппа тайёрай. ҷои ширшай мақсад ҳамиқа нархш 240,000 сомонӣ. фақат ҳамун нафарое ки конкретни харидоре ҳамун одамо занг бизана, муомилаи хубам дӯстон мекунам. лайкора бизанед ва подписатсия фаромӯш накунед бачаи азиз. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 2 этажа 4 комната масоҳати 4 сотих. нигоҳ кунед хонаро бачаи азиз. нархаш 699,000 сомон. ноҳияи Сино, шаҳри Душанбеда дохил мешавад. 699 муомила дора. ватсап шонда метавонед занг занед. 4 комната 2 этажа 4 сотих. нашод масъалаи документҳо бародар азиз камбуд надора. занг бизанед. обсвет масъалашам мега ки созай. масъалаи обсветам без камбудӣ. масъалаи нархи 699,000 сум. камтар бо арзон мешавад. хона дар политехникум 4 туда қарор дорад. нафарои ки аминҷа хона дар кор турае, хулас ина акақати метонед занг бизанед, маслиҳат карда бигиред. баъдан дар ӯ комментария ҳатман нависонда монед дӯстони азиз. аз куҷо то чанд сума шумо дар хона дар кораед. мо навори баъдина ҳаракат мекунем аз рӯи комментҳои шумо навор бикунем бачаи азиз. баъдан нависонед шумо аз куҷо ҳастен ва аз куҷо тамошо кардесен. и савол важне ҳай мехоҳам ҷавоба бигирем бачаи азиз. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 2 комната 1 сотих масоҳат дорад. ноҳияи рӯдакӣ мошинбозорда қарор дорад. бачаҳо нигоҳ кунед, 1 сотих масоҳат 205 та нархи хона. ватсапшон 0996 да занг бизанед. тарафи мошинбозор хонаи дорои 2 ҳуҷра, лави раҳи калон, обсвет ҳуҷҷат дорад. наздики мактаб, наздики балниса. хона мега инами састани падабой таппа тайёрай. касе ки мегира камтар савдо мешавад. мақсади гап 205 та ин нархода неможед ёфтантон акада сроша сум дар корай, чунки айни ҳол нарх наво беҳад қиматай дӯстон медонед. нархҳо просто аз рӯи потолок шидестай, чунки ҳамон строи материалаш қиматай, ба ҳамин хотир нархҳо иса боло шидестай бача азиз. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ ҳастае ки 4 комната масоҳати 15 сотиха. ин ами хона. ин хона дар ғелот раҳи калони шаҳри Кӯлобда қарор дорад. 198,000 сум нархаш. 15 сотих 4 дар хона. ҳоҷатхона, баня, дарвозаи нав, забор нав, срочна савдо мешавад. бо хона дар ғелот лави раҳи калон 2 та об дорад. срочна пул дар корай, боз арзон камтар мешавад. 198,000 сомонияй.
баъдан як чизро қайд карданем бачаҳо азиз. ин подписчик ин маънои дӯста дорад, чунки ҳамаи пашти 40,000 одам дар Саудо ТВ бовар кардагиай. Ман просто ҳамин хеле қабул мекунам шуморо ки шумо как дӯстем бародари азиз, медонен? Чунки боварӣ ба ҳар як одам ин ҳар кас боварӣ намекунад азиз. Чунки шумо мақсад мо да бовар мекунен, мақсад чӣ хел бугум ака? Ба як умед моро тамошо мекунен ки ягон хона аз сомонаи ҳамин Саудо ТВ биёд. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ астае ки як комнатага квартира дар шашум этаж 40 квадратный метр якум микрорайони шаҳри Турсунзодада қарор дорад. Нархи квартира 183,000 сум. Боз савдо дора. Срочна. Якум микрорайон шаҳри Турсунзода, як комната, шашум этаж 40 квадрат. Доми 13А. Инами домай дидестен кадом ҳолатда қарор дорад. Стяжкаву шикатурош кардаги тапа тайёр. Наздики мактаб, наздики садик, пеши Кохи Нур, стадион пешашдай, поликлиникам дар пешрай, беҳтарин ҷои беҳтаринда қарор дорад. Документошам 100%ҳай, камтар бо муомила дорад. 183 да инами хонаро метавонед чиқор кунед бачаҳо азиз. ҳозир занг бизанен, харидориш бикунед азиз. баъдан лайкора намонда бошед, лайкора бизанен, подписатсия кунен, аз души дастгирӣ кунен. ҳадди ақал 40,000 шем ҳамин ҳафта гарени хирсан мешавам бачаҳо азиз. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дукомнатага квартира аста ки дар 4 этаж 35 квадратный метр. кӯчаи Хуросон 15, шаҳри Ваҳдат Хуросон 15 қарор дорад. 4 этаж 35 квадрат дукомната. аки хелаки 35 квадрат ҳам камтари хонаҳо майда. ира як комната ҳисоб мешавад. 225 та. мақсади гап чия бачаҳо? ҳамин открити гап ҳамин ки ҳамин хонаҳотона камтари айрӯи инсоф ҳам нархҳоро монен. ҳамин 225,000 да ин хонаро мисол да аҳвол ман фикр мекунам ки намеарза бачаҳо азиз. ин ҳолата бинен. ҳамира 225 ака чихела бугум ака дӯстон ҳамин камтари инсоф ҳам дар кор айда охи. ҳамин ҳавои нархҳоро намонен. баъзе апашкҳо дар Русия ҳастан занг мезананд ки додар 7 сола, 8 солай, 4 солай, 5 солай кор мекунем. ҳеҷ не хонаи мисол бавле мени биёем бигирем. ба ҳам хотир нархҳоро дӯстон ҳавоӣ намонед. ай мо хафа нашед, чунки открити гапа мегум. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки дукомнатага квартира дар 9 этаж 60 квадратный метр. 60 квадрат ака нигоҳ кунед. шаҳри Душанбе Профисоюза қарор дорад ки нархи 729,000 сомонӣ. неки ремонтош беҳтарин. ҷои соз Душанбеда Профисоюза 729,000 сум. хабо кам беш савдо мешавад. срочна неки бояд фурӯхта шавад. маҳаллаи Профисоюз, домои манзилӣ, дастрас, пушти мерве, духонага пура 9 этаж, ремонти фасон замонавӣ, қонуну қоидаш қатъияй. 729 аки суми камам неста. неки одамое ҳаста ки сумдорай тамошо мекунанд. метавонен рақамҳои 94 94 рахишта ҳозир занг занед, бо камтар муомила мекунад бачаҳо азиз. хулас таъмири нағзора отоплениё ҳамаш кор мекунад. ремонтҳои фасони замонавӣ, абои зур илюсрша бинен. хулас ҳама тараф қонуну қоида қатъӣ 729 та муомила хубам дорад. мегзарем ба 11-ҳамин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки сеҳуҷрага квартира. 3 этаж 86 квадратный метр. ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе. 980,000 сомонӣ. ҳамин ахирда 2 та квартира қиматтар мондем. чунки нафарои ҳастанд ки ба хотири хонаҳои қимат моро тамошо мекунанд. дӯстон азиз, 980 та ноҳияи Сино, шаҳри Душанбеда қарор дорад. рақамошон барои тамос 43 19 ҳозир метавонед дӯстон занг бизанед, боз маслиҳат карда бигиринша. чизе ки ёфтем, чизе ки роимон кардам бачаҳо азиз, ҳамаша наворотон кардем. охири видеода бачаҳо азиз як мошини
мақсад састани чот ки хидм наворуш кадам кадамида маъқулай ина акахати занг зам масакнем. хулас нашоти хона бошад навора тамошо каден маълумотро гуфтем туна чизе ки рӯӣ кадан ҳамаша навортон кадем. лайк бизанен, подписат сакнем ачи азиз. номерои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунем, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонен, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкҳо рамонен, максимални подписат сакнен, зиндаву сарбаланд бошед дӯстон азиз. ана ин мошине ки мебинед номаш Toyota Camry 2 автомат аст дӯстон азиз. айни ҳол дар ноҳияи Восе Нахаду қарор дорад ки бо нархи 110,000 сум савдо карда мешавад. аз номи сомонаи Савдо ТВ занг занед, боз ба шумо скидка ҳам мекунад. объёмаш бошад 35, коробкаш автомат, сӯзишвораш бошад танҳо бензини холӣ. мошинча, мотор, коробка ходовияш ҳама тарафа қонуну қоида аст. касоне ки мехарад дар рақамҳои 918 33 38 36 занг занед, маълумоти бештар оиди мошин соҳибаш ба шумо медиҳад. ҳолати мошин беҳтарин аст, ягон ҷояш варид, пусидагӣ, варид кардагӣ, мақсад задагӣ надорад. ба тамоми талаботояш ҷавобгӯ аст. Toyota Camry 2 автоматикаи американга маълумоти бештар занг занед.